дуруди худованд бар шумо дӯстони азиз, умедворам шумо хуб ҳастед. Бар ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Омода бошед, мо навори худро шурӯъ мекунем. имрӯз шанбе 13 январ соли 2024 $100 баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1197 сомонӣ. бародарон ва хоҳарони азиз, дар зери видео лайк монед, ба канали мо подписатсия кунед ва аз наворҳои нави мо бохабар бошед. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. амин. мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ баробар ба 123 сомонию 67 дирам. иншоаллоҳ ки ноумед намешавем. чизе шуд, боз рӯзи душанбе бар шумо хабари пурра медиҳем. ноумедӣ кори шайтон аст. варикоз VNS пластир барои рагҳои варикозӣ ва сабукӣ дар пойҳо. маҳсулоти беназир бо таркиби табиӣ. рагҳои варикозӣ як бемории хеле маъмули рагҳо мебошад. барои кам кардани дар рафъи заифии пойҳо пластири мо кӯмак мекунад. варамро коҳиш медиҳад, девораҳои рагҳои хунро мустаҳкам мекунад, ба ҳаракати мӯътадили хун мусоидат мекунад ва усули истифода барияш хеле осон аст. барои маълумоти бештар ба рақамҳои 00333397 ва 934333397 занг занед ё ба директ нависед. варикоз VNS сабукии пойҳоро ҳис. аз ҳама муҳим барои инсон саломатӣ аст. рекламе ки кардем барои худи шумо ҳаст. аз номи шабакаи мо гап занед, иншоаллоҳ ки бар шумо скидкаи хуб мекунад. касое ки дар қазоқистон ҳастед, 1000 тенгаи пули қазоқистон баробар ба 23 сомонию 83 дирам. ва касое ки дар ҷумҳурии Туркия ҳастед, 1000 лираи туркӣ баробар ба 377 сомониро ташкил мекунад. хотир расон мекунем. лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. ва ба касоне ки пули Ӯзбекистон, яъне ки суми Ӯзбекистон муҳим бошад, донистан мехоҳанд ё ки важнияй 50000 суми Ӯзбекистон баробар ба 44 сомонии тоҷикӣ мебошад. ва касое ки дар Хитой ҳастед, шояд ки бар шумо ин хабар муҳим аст. пас 100 юан баробар ба 151 сомониро ташкил мекунад. дӯстони азиз, ин буд навори имрӯза ва интизори наворҳои нав бошед. худо нигаҳбон то наворҳои оянда. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед.